зикрулло азимов сокини ҷамоати деҳоти навоботи шаҳри ҳисор буда аз зумраи ҷавононе аст ки баъди хатми зинаи асосии муассисаи таълимӣ ҳуҷҷатҳои худро ба муассисаи касбомӯзӣ литсейи касби металлургии шаҳри турсунзода супорид. ӯ ки ба фанҳои дақиқ шавқи зиёд дошт ва дар омӯзиши фанни математика камёб гашта буд, пешаи муҳосибиро интихоб намуд. хатмкунандаи синфи 9 шаҳри ҳисор, ман мехоҳам ки дар ҳамин литсеи ҳуҷҷатҳои худро супорам ва ман имрӯз ҳуҷҷатҳои худро супордам ва дар оянда мехоҳам ки касби муҳосибиро интихоб намоям. дар ин муассисаи касбомӯзӣ наздик ба 700 нафар касбомӯзон аз рӯи ихтисосҳои тракторчӣ, машинисти истеҳсолоти кишоварзӣ, мусоҳиб бо донистани компютер, устои барқ оид ба таъмир ва хизматрасонии таҷҳизоти барқӣ, технологияи иттилоотӣ, интернети технологӣ ва ҳисобчӣ таҳсил менамоянд. дар баробари ин дар муассиса як қатор курсҳои кӯтоҳмуддати 3 моҳа фаъолият доранд ки хоҳишмандон метавонанд касбу ҳунар омӯзанд. ман имрӯз ҳуҷҷатҳои худро ба литсеи касбии металлургии шаҳри турсунзода ба ихтисоси 3 моҳа системаи компютери ва интернет технология супоридам ва мехоҳам дар оянда мутахассис соҳаи худ шуда кор фаъолият кунам. ман ки дар хона худ бо компютер озодона кор карда метавонам, мехоҳам аз тамоми барномаҳои компютерӣ огоҳ бошам. қабули довталабон ба литсей идома дошта, то имрӯз наздик ба 70% нақшаи пешбинишуда ҳуҷҷатҳои хонандагон пешниҳод гаштааст. айни ҳол довталабоне ки тавассути маркази миллии тестии имтиҳон супорида буданд ва холҳои гузаришашон барои дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар нарасидааст, низ ҳуҷҷатҳои худро ба ин муассиса месупоранд. дар соли хониши 2017-2018 дар литсеи касбии металлургии шаҳри турсунзода аз рӯи 10 ихтисос хонандагонро мо қабул карда истодаем ки аз рӯи нақшаи қабул дар литсей 375 нафар хонандагонро бояд мо қабул намоем. то имрӯз зиёда аз 250 нафар хонандагон қабул карда шудааст. дар литсеи касби металлургии шаҳри турсунзода барои сайқал додани дониш ва баландбардоштани малакаи маҳорати касбӣ шароити хуб муҳайё шудааст. дар ин замина маъмурияти литсеи соли ҷорӣ нақша доранд ки ҳамкориро бо корхонаҳои истеҳсолии минтақа бештар намуда, сифати таҷрибаомӯзиро баландтар гардонанд ва мутахассисонро мувофиқи талаботи замон омода намоянд.